дар арафаи таҷлил аз иди қурбон ки соли ҷорӣ 20 июл ҷашн гирифта мешавад, шӯрои уламои Тоҷикистон бо як муроҷиатнома сокинонро ба эҳтиёткорӣ ва риояи қоидаҳои бедоштӣ даъват намуд. Дар муроҷиатнома тавсия дода шудааст ки одамон ба масҷидҳои марказӣ ҳозир нашуда, намози идро дар масҷидҳои назди хонаашон адо намоянд, зеро хатари сироятёбӣ зиёд мешавад. Шахсони пиронсол ки гурӯҳи осебпазир маҳсуб меёбанд, инчунин онҳое ки бемориҳои музмин доранд, бояд қатъиян ба масҷид наоянд ва намозҳои худро дар хона адо кунанд. намозгузорон ҳатман бояд ниқоб дошта бошанд, аз маҳлулҳои безараргардонида истифода намуда, дастпӯшак пӯшанд ва масофаи иҷтимоиро риоя намоянд. шӯрои уламо ҳушдор додааст, дар масҷидҳое ки қоидаҳои беҳдоштиро сарфи назар мекунанд, эҳтимолан муваққатан баста хоҳанд шуд. ҳамчунин дар муроҷиатнома ба идгардак дар иди қурбон ишора шуда, зикр гардидааст, бузургсолон ва кӯдакон бояд аз хона ба хона гаштан худдорӣ намоянд. иди қурбон яке аз ду иди мусулмонӣ солҳо боз дар Тоҷикистон истироҳати расмӣ эълон шудааст. дар ин рӯз сокинон барои адои намоз ба масҷидҳо рафта, сипас онҳое ки тавон доранд ба қурбонӣ ва дигарон ба зиёрати қабри гузаштагону аёдати хешу табор мераванд.